Аймуд профессор сета. Ман дига сафед дар дигам хардам, инҷа шаш сиё дигам дар ман дигам ду. Холи чанд сол? Тамомаш дета томре путам ҷона. Салом, салом. Брез фармасқа. Семечка хӯрӣ буда ирӯз ҳама каса сӯзен. Брез? Сата гуфтиям. Се сата рез. Бакал сата мара. Та самая салом. Яқубов, Аскаров, Фри Фри. Ҳаматонда салом. Ба сари бор нарафта. Чӣ тари конкурс? Ози мегумтон камака. Тоқат кунем Мақсуд, жизнь детали, Муниса. Да, вовремя омаде семечка хӯрӣ сар чит. О, мусор мекунай на иш шеф мон ина. Салом. Ай, раҳмат, ай хандара накафӣ. Мунисо салом. Кӯдако созанд, шукр. О, салом. Хе ҳавасо мана биёред. Охай биёен охи семечка хӯрӣ. Теҷеки Аминка салом. Да ҳами ҷарам ёфтак махаб куне. Ай ҳами одам ма гирехтестам. Бо ҳамиҷадам бро раҳмат. Як соат ма гуфтесам окше хӯрем. Апай хосият эфиртона бесаброна интизор будам. Раҳмат. Мадонна салом. Модари Сумая салом. Дилноза салом. Ғиёсов чӣ хеле шумо ино намехӯранд. Иҷа семечка хӯрӣ буда ҳо рафат. Салом апаи устои шумо 24 соат мечара. Чӣ вақт тихе мечарӣ? Ина кувой рулет дагзата. Наҷибло салом. Чӣ хел шумо? Мустафо салом. Худаи ма соза? Худа созӣ? Магазино рӯз аз куҷо семечка харем? Э ҳа, соат чанд ки? Фирӯза салом. Ака даи шави семечка як ҷо ём семечкам форид. Рамлали ту дина нохост я подписчики мана удалить кардӣ ва дига хас қати гав зада буда. Ду духтаракон. Ва я одам ҳамаш дода ва нависа рав дафша гуфта чизе гуфта ту вечера заблокировать кардӣ, аёди ман буромад ки разблокировать кунам. Аз ки гурехта истодаед? Ай теҷе Аминка. Қуртуқов салом, Гулнора салом. Аку даи шави семечка айра хонума. Шаропов салом. Апа хонатон иҷора ё ай худтон? Ай худмон хонамон. 16 сол, ази 17 сол мешавад ки ҳамин хонада мо зиндагӣ дорем. Нисо салом. Раҳмат Усмон Мирзоев. Ту 16 сол. Ягон сол дига мо дар ягон ҷо зиндагӣ накардагем, баъд туй рост ҳаминҷа омадагем. Шумо чӣ хеле? Ака кира гуфтен Гулов тағойхон? Дер кардам гуля гули не, куда вообще иштиҳо надорӣ, қуда вообще иштиҳо надорӣ мегам. Ой, абетиё иштиҳоира бине. Юсуфҷон салом, апа мазза шумо да. Комментарро мехонам, тамо намедонам темаи чӣ рабта доре. Равшан Турсуф салом. Э, ба бахту семечка хӯрӣ. Оилатон дим як ҳафта семечка харида мехӯрам. Ви идеальная семья. Э, раҳмати калон Аскаров. Салом алейкум, Диловар. Чӣ хелен шумо? Али Умаров салом. Так держать до конца. Насиб. Не кадер накаде. Ғиёсов нағз бошед хуб. Ака и Фарух хонотон мегардад. Аку и Фарух хонотон мегардад. Нафаҳмидам. Қараева салом. Мама блогер салом. Мама блогер, ман шуморо навистам комментария барои музика. Барои апаи худамон раҳмати калон барои розычко. Апаҷон эфиртон дар ғарибӣ ждать мекунам, тамошо мекунам, ман зан ҳастам. Фаҳмо сета о. Аҳа, ирӯз растениё даста Сафар Юсупов салом. Апаи хотя солтон чай. Ҳамун соли мара навистанги. Кайфи устош як рӯзак ҳамин хаҷо бошад ки ман ёнбош кашида дам гираму сета кӯдакома ягон кас нигоҳ кунад аҷоиб мешавад. Нависта беном бенишон. Ҷоке салом, Олим салом, шукр Али шумо чӣ хеле? Апаҷон бо эфир шуморо бидем. Чӣ хел шумо фарзандтон чӣ хел шуд Наҷибулло? Апа хона иҷораро бугу нахо 3000 сомон да тахта харем. Ҳамра бугу сабр сабр. Иҷораро. Шукр Фарзона Қосимова шумо чӣ хелем? Дима салом. Худойдоди Аскар салом. Э ви ду видеои ма да жалб омада чӣ корш кунам? Намедонам аку видео чӣ видео. Номи ма умеда номи шумо чи апа? Та самая ной ман хосият. И чӣ гапа гум шая ҳами ютуб? И бача як ҷо омад одамо, и айрати қубодиёнӣ, ай ҷо омади худ? Не дафш кардум. Ассалому алайкум, салом, зани Тоир. Э, худа пеши худаи зана ки намери, офарин худаи бечора ма. Пеш зан намери мегам. Али, э, худо гуфтеса борон бора, рав мо сарш надодестем. Шукр нағзе, Мустафо салом. Раҳмат, домашний рецепт. Азиз салом, шукр со. Апа ватсап да навистум, ҷавоб надодем. Мадона чӣ нависте, надидам. Осия салом. Семечка хӯритонда гап нест. Конкурси тезхӯракон дорен чӣ? Ҳоз мегум ёр ва маолда участвовать кне обязательно. Шумо активнее, қати духтартон обязательно участвовать кне. Ҷавонӣ рафт, ҳо ҷавонӣ дар ёдаш. Ҳо мада раҳмат. Эфиртон бесаброна ждать доштем. Юсуфҷон Ғафуров. Сангак салом. Устои мо 24 соат мечара. Видео ҳастми рӯзона кутум оли коркуниша съёмка кунем. Видео оз мегум Саид. Салом апа ма дер кардам? Не, дер накардем. Эраҷ апа конкурс кай мекуне? Ҳозиям весте мегум саломора тамом кунум нека. Саломи мардум. Апа хоҷа сози хуби шукр гулия. Чӣ хеле конкурсай? Одинаев тоқат, тоқат. Ситора салом. Сумая салом дер накарди. Апа хоҷа ман зависимый шудам эфиротонда. Ман магия кардагим да зани Тоир. Апа хоҷа эфири шумо аҷоибот мегузара. Гуфтам бачама обозӣ дорум ки боз пага сади. Э апай устодатон духтаракоша ёд намекунад мегардад? Ку гавзан усто? Ёд мекунам, мерам. Насиб боша ният даст. Худо ва шукр. Нека салом апай малда семечка нахӯрем ки ҷавонӣ тез мерава. Фаҳмди Рамонали Малоҳат салом, Сафар Исоев салом, Нисо салом, модари Сумая очаи Ҳумайро сози хубӣ. Ситора салом, Малоҳат чӣ хеле созен? Шукр нағзе, музикаҳоша диздам ба гуфти ютуб. Ирам хеле дар ютуб гап мезанад ба ман мегӯяд ки биги удалить ка эфирта мега. Чун ман эфирма пишти додвои шумо удалить кунам. Номи хушрӯ хосият апа саломат боше. Раҳмат барои яхмосаки роҳатаки ҷон. Апаҷон коргар то иштиҳош зурб дай. Ҳо Али, дар ҷои мо тӯфон сар шуд. Ваҳ, гулҳои балконом афтидан, дилакум сӯхт. Шикастанд. Апа куҷо даен? Мадона дар хона. Апаи устои шумо хона надора, 24 соат мечархад сангак. Салом модари Сумаяҷон. Салом алейкум Дилором. Апаҷон эфирои шумо зур аст, моро хурсанд менем. Мо занои хонашин раҳмат ки моро хурсанд мекунед. Қуртуқов саломат боше. Апа Малдахон салом. Домашний рецепт мега Фарзонахон хай гав зане. Салом тамом намеша хай гӯедам. Салом меган одамо бешӯхӣ амир ам хеле. Тоир Аскаров салом. Салом апай хусият ба ҳама духтарои тоҷик. Шамсиддин Самадов салом. Фарзона шукр нағзе. Апай хусият шумо дар танури хонатон нон напазе. Танур мона шикастан раиси маҷлиси миллӣ. Ки ҷанг сар меша. Танур шикастан. Оли разбор танур тамом нашда Абдурозиқ. Саодат салом. Апа чизе мегӯ тез бигӯ шаб салом гуфтан тамом шуд майли гуля. Ҳамин мардум устода часпиденда ҳамин Дилором мега. Ами акай Фарух бачаи тағаи манда ганда монандай Мадона гуфтеста. И усто хона надора, дора. Вкусный рецепт салом. Салом устодои студентои Америка салом. Дига на усто хона надора, усто дар усто ҳами ҷая ҷош. Дига напурсе хона дора, надора. Тамом, усто ҳамҷа места. Намера усто ҷош ҳами ҷая тамом. Ама каса хони мо ошхӯрӣ биёед. О, теҷе аминка, чӣ хеле шумо саодат апа. Апа усторо а экран усукум. Хай семечкара мемонам. Кори шумо чӣ ба усто мега Сания? Готовим вкусно салом пара пора пора шудан гулои хушрум ду рӯз набуроен гуфтан ай хонотон. Ви Шаҳло Наҷмиддин ва гуфт ки штурм мешавад. Э бечора усто чӣ кор дорем ба усто Эмомҷон мегӯяд. Ҳа кору бори хонаам ҳаст созай апаҷон Фарзона. Ман Мария апа эфири шумо жда доштам. Раҳмат Мария. Жора салом. Модам Шамола. Нисо шумо дар ҷои Шамола. Сози нағзи Исроил раҳмат наз. Қуртуқов ҳоли ман ҳоли номи ман мебуд намехондӣ. Қуртуқов гуля гули. Апай хосият салом вкусно. Смаузи Шукрани салом. Манҷа кани манҷа хонашон рафт. Ҳар касе устод агар безе мега вақило. Изо ҳаром гуфтан зани Тоир гуфтесай. Нон мехарен қимат намеғалта. Меғалта Абдурозиқ. Худай мара нишон нате дига чашм кардаша. Не нишон наметум дига худатона. Як гап бугум апай хосият баланд хоне илтимос мардум дар хурдану коркунӣ усто чӣ кор доре? Як суҳбати бомаъне кне Марьям гуфтесай им гапа. Усто нав ҷоша ёфта Анас. Усто занаша ёд намекна о Аллах мега. Намедонам охе, дилма семечка кашон. Дилма сем. Ёд намена, ҳеч кара ёд намена. Намена. Дилма семечка кашон дида кунч дар шаб куҷо буроем семечка хӯрид? Фарзона, хай, намедонам, доставка неста семечка. Я бачаи шух, хай, да, ами акай Фарух Мадонна мега. Устотон инсони хубай, маълумай, ҳо, маҳина. Устора да ҳаминҷа зануш чиен? Воҳ, зануш ба сар мона канали Ислам. Ҳо, модай сообщение омад туфонда. Хай, усто, кӯдакоша биёрем, бас созтар меша. Э, илтимос, офат, офат, кӯдакоша биёрем, хича базур да ҳамин калидор ҷо кардагем мо. Кӯдакоша да куҷо ҷо мекунем? Усто суста, одамо да калидоран олиам. Ду мошин мо да калидор зиндагӣ дорем. Салом, сози апаҷон Шамсиддин Ҳомидов, салом, салом алейкум, аз зан ҳастам, салом, апа Хосият, мо ая Гагари, хонаи шавҳарам, хони худам чапае, фаҳмо, ака равонари овозот намебурояд ку. Апаҷон, дина шав чӣ ба набден эфирда будум? Исроил, усто зани хуб дорада, ага не, ба сарша биёя, кати кӯдакош хонадор ҳамаша сур мекуна. Осия, модели телефони устотон че, апа, че телефонот? Салом алейкум, Сайраҳмон. Устор ҳар гап наге, мега Ираҷ. Апаҷон, кай тарафҳои шаҳри нав мере? Ина уже ай моҳи март сар мешавад. Усто, усто, ох, хонаи хона тағоӣ шайда, шумо чи рост гуфтен? Ягон гапи интересный гап занен. Ҳози ма шумо да гапа мегум, сага ҳеҷ кас набурд, сабр часпиден да усто. Сӯзен, апаҷон Шамсиддин, раҳмат, шумо чӣ хеле намена, ай киҷо мене? Гулия, салом ҳамада, ма семечка хай рафтестам, майли, будавем. Фирӯз, ма зан ҳастам, фаҳмо. Қандов, саломатиёи Сурайё чӣ хел, ягон хабар дорен ё не? Ман чанд бор занг задум, Дилбар набардошт. Соза нозираш на нақс, мумкин интернет надорам. Тӯфон чӣ будааст, куҷо бад тӯфон дар Олмон? Саид боши, апай Хусият, саломат бошӣ, готовим вкусно. Усто айғармай ки менага, айғармӣ, ту куҷо мена мегӯй? Не, куҷогӣ бугӯ, худш намедонай куҷогия. Ҳами устора иқа айзан уст мепурсанд, кадом савол ти дилш кашидестай чи та самая и чи чи буд? Апа Мавда, дастархони зебо, салом, таджикская кухня. Фаромарзи чӣ ханда буд? Ай, ва кадам, абаҷон, чӣ ба ки устотона ин қадар суханҳои қабеҳ мегӯянд? Устоҳо набоша, мо мардум чӣ кор мекунем? О, Наҷибулло, рост. Апа, дар шумо боду ҳаво чӣ хела? Имрӯз бегаи борон буд. Дастархони зебо, мо созе, шумо чӣ хе? Хосият, забони немисиро медонӣ? Ниш spreche Deutsch, короче. Салом алейкум, апа, сози хубе, Рамазон соз хиташ надоштем. Аҳлиддин, салом. Э, мо савай барф омард конкурсаоз мегум, саҷам бечора рӯзиш битиян ё ки камераро усу куне, ина усу, тамом, устора дига набинем. Сафия, салом, восточная кухня, салом. Чанд сол дар Олмон будем? 3 сол. Апа Хусият, манижа неста, не, рӯз наомад. Апа, чанд пачка семечка хариде? Се пачка. Семечка хури усто зуро, и семечка хуриш зура, кориш систай. Маълумоти олита бугӯ, чанд маълумоти олӣ дорӣ, ростша бугӯ. Чанд сол хондагӣ дар институт? 13 сол. Агар дурӯғ гуфта боша ку, чизе меге, буге, ман медонам. Фаромар, саги одамхӯрта бурдан? Не, магарм хезм ба семечка бирам, мега Юсуфҷон. Апай Хусият дар кадом больница кор, апай Хусият дар кадом больница кор мекунад? Ки Равшан? Апай Малда, гав зане, чихел туфон ахе, ӯ соло бугӯ, овгармӣ лук. Апай Хусият, баротон чӣ маска мекунӣ хушрӯӣ? Ягон маска намекунам, рӯ хушрӯ неста, вай фото эффект, духтаро, дода нашавӣ ба ӯ фото эффект, эффект гуфтани чиз аст. Ман дар рум не ки ягон чи намекунам, пудраам даже намекунам, кремам даже намекунам. Апаҷон, корвон раве, куртоя бинем, мо дар Русия, майли. Эфиртон мечаспа, мардум дига айноми кудай ма гав назане, аи мавзӯъ буроен шид. Сумая, салом. Дилия, салом, меҳмон шавед, дастгирӣ кунед. Таджикская кухня, Камол, салом. Жизнь мигранта, салом. Духтаро, биё, нанаса ягон гапша буга. Ҳо, тучла, салом алейкум. Э, ҳамшаҳри мо буда, усто Имомҷон ҳамшаҳри буда. Апаҷон, бачаҷони майдатитон нишон. Хоб, айда говара семечка наёфта, мағзи бодом хӯрдестам. Апи Хосиятҷон, фарзона меша. Матлуба, салом. Апа, соатҳои чанд хоб меравед? Соатҳои 3, 2. Офарин, аҳсан. Гулия, мази мази шумоҳо барои маълумоти олиш, аҳсан. Чӣ ба буге ки 13 сол хондӣ, бугӯ. Ҳар сол меғалта, Россия мерава, намебиёя экзамено. Ҳамихе 13 сол ғалтидагиа. Олгармиё меҳмондӯст доранд, одамои хубанд. Рост. Наврӯз салом, овоз теже, салом. Бо мераветон Олмон? Не, фото эффект якта охе эффекта ё хо мекан, рӯи ман хе гладкия, як тон эффект дора Инстаграм. Салом, Сарим влог. Апаҷон, хонаи мо биён, ман гӯшту картошка зайд дорам. Азиза, фақат нагӯ, ки дар Россия зиндагӣ мекунӣ. Юсуфҷон, саломат боше. Золотой ворон, здравствуйте. Ҳо, короче, ман шумода бугум як гапа иқак нахонум, ҳеҷ гап надорам. Ваҳсе диплом гӯш кунем, нанависен. Короче, бачаҳо, духтаро, ҳама дар канали мо, короче, конкурс мешавад. Духтарои блогерои тоҷик шаш нафар хоҳиш карданд, ки як конкурс кунем. Ҳамин шаш нафар, шашта блогери тоҷика съёмка мекунанд, оҷа пухтупаз доранд. Ай шумо хоҳиш карда мешавад, ки ҳамин шаш каналда шумо бояд подписаться кунед обязательно, тамбалӣ накунед, ки илтимос, ки баъд конкурса дар тори сари ман назананд, ки ана то подписаться накардан, дар канали ту конкурс кардем. Ҳамин шаш каналда подписаться кардан дар кор. Шашта приз мондагианд. Призошон, агар шумо дар Россия бошед, ҳамон призо метиҳандтона, агар шумо дар Тоҷикистон ё дигар ҷо бошед, пул шароитон мекунанд, барое ки роӣ кардан қинай меган. Бегаи акма влога ол шав мепартом, шумо мумкин ки саҳар бинед дар бораи ҳамин шашта каналу призошон. Хулоса, бояд шумо мояд дастгирӣ кунед, ки ҳаваё, короче, ҳозир дар нимароҳ мондианд, бояд подписчикошон зиёд шавад, фаҳмидед? Агар шумо ҳаваё дастгирӣ накунед, ваё қитиқи ман мегирам. Тамом, инам ха гап гуфтанӣ будам. Барои ҳамин конкурса призош ваяй, короче, конкурса призош чизои, короче, бытовая техника, фаҳмиден? Хаб, мемонум, видеора бинед. Асос ҳамун шаш канал подписаться кунед, каналҳои духтарои тоҷикай ҳамаш. Ҳафт приз. Кани ҳафт приз? Ҳафт приз шид, шаш приз буд ку. Хай, бо конкрет нашо дар видео мебине. Ята ами канало теҷекои Аминка, бо чандта каналҳои пухтупаз, ман дар борашон мегум тона. Хулоса, тамошо кунед. Апай хоса чи да намехонед, чи конкретниша дар видео тамошо мекунед, ки мақсади асосӣ подписаться кунед, фаҳмидем? Инам хеле конкурса. Манижа, ина ҳамҷа пайдо шид. Мардум як савол: дар хоб такидани дарахти бодом чи кӯҳой биген? Нанависен, сар кунам. Манижа, салом. Семечка без меня гузаштестай? Ҳо, ту чизои бамазара аяшан харди, хонатон рафти, гаштестай. Самая Шоева, салом. Ман гармим, афсӯс, да огармӣ гуфт тозани тоиф. Апи хоса, чи да намехонӣ охи? Чӣ кардастан? Ҳафт приз, призор ҳамҷа теҷекаи ҳамин канали занако бинам. Апаҷон, духтаротон хобан, чи ба нишона метишон? Эфирда мумкин неста, эфира маҳкам мекунам. Влогода нишон додистам ку. Закия, салом. Апаш, чи ба моро дар конкурс нагуфтед? Конкурс ташкилкунандаш Закия, инами теҷек Аминкай. И конкурс тамом шава, бо конкурс мекунанд, шумо зиқ нашавед. Ман конкурс, рости гап, духтаро илтимос карданд, ман дастгирӣ кардам шона. Сумая, салом. Дуюм конкурс конкурси зудтар мешавад. Манижа хонашонда. Манижа, навис, фаҳмо. Апаҷон, дастгирӣ мекунем, раҳмат. Салом алайкум, дастгирӣ кунед, 300 шавем. Талант таҷики. Шаш кас киян? Гулля, оли видеода ҳамун шаш каса нишонто метум. Апай хосият, дар вена сар шушта шуморо гӯш кард. Воҳ, давана шавҳар мега: «Бро, дафшаки хона ҳамун Хосият роӣ мекунам». Нахо, даванаам эфир дроӣ мега, дафт мекунам хонаи Хосият. Тайёрита бил шид. Нисо Холова, ма тайёрум, давай. Чанд койка тайёр кунам? Чанд гудак дорӣ? Биё. Тӯфон Забина ном дорад. Ин тӯфон 2 ё 3 рӯз давом мекунад. Суръати тӯфон метавонад мошин ва ё дарахтро чапа кунад. Барои эҳтиёт мардумро огоҳ карданд, ки аз хона берун наравед. Ҳо, Мавлуда, ӯ солам шида буд ку. Мавлуд, ба моро гуфтанд, ки дарс нараванд кӯдако. Айшав навистанд монадаму Германия маълумҳо, ки пага дарс наёед. Влог дорен, апа? Ирӯз фақат видеои конкурс мешавад, тамошо кунем. Мавзуна чӣ? Мавзуна, а Мавзуна қати ҳафт кас, а канали Мавзуна қати ҳафт кас. Апай хоша, шумо зани хушчақчақ ҳастед, камал бошед. Кай сар меша? Инем бега мепартом, уже шумо метавонед, ки иштирок кунед конкурсда. Дар кадом шаҳр бо тӯфон? Да Олмон. Ҳичи да бедорӣ бодом мехӯрӣ. Сарин влог, обуна шавем. Видео ай Москва. Далер, салом. Дар Германия тӯфон ай. Абубакр Шарипов гуфтестиян. Ҳозир яку чӣ хела чапагардон шудеста, ҳама ҷо дар ахборо нишон додистан ё просто шамолай? Салом, апа, чӣ хел конкурсай? Ман наомадам. Конкурс дар видео мепартом, ба тамошо кунем, милашка. Ман уже кардам ятаз да теҷи аминка, дигарош да кардагием подписаться. Мадина, раҳмат. Чӣ ба эфир да мумкин нест? Барое ки мега, кӯдака нишон мети, ҳисобаш пул кор мекунӣ ҳамхеда. Салом, апаҷон, дер кардам. Зокир Назаров, не, Хуҷанда шамоли сахт буд, не ки. Салом, духтаро, ин манижай, Хуҷанда шамоли сахт гуфт. Апа хотят, салом. Иқболби, салом. Ева, салом. Золотой ворон, сейчас ты у меня получишь, потому что ты пишешь, я вижу. Шарафай да навистеста. Шумо кадом ихтисосро тамом кардагӣ? Ман ҳуқуқшинос, не ки гудак надорам. Худакам 70 килоак, майли мешава, биё. Гудакам медошти, қабул мекардем. Та Нисо, салом. Илтимос, сироро фош накардам. Салом, созен, ҳама каса хонагиҳо хубанд? Мавзуна, раҳмат, ҳама соз. Абаҷон, тарафҳои шаҳри Бохтар кай мерен, я видео кунед? Кай ки ами усто корора тамом куна, кай ки усто нолҳафти пусидагиша биёра, документ куна, дида буде нолҳафтша. Ман мо хотя бы нолҳафт дудудун мере қади устоду каса. Ҳафта борон мерем. Тамом, акма уже мошин харидам, 07 времени. Салом алейкум ба мардуми Тоҷикистон. Акмал, салом. Шукрона, салом. Ҳо, кӯдакҳо морам гуфт, садик, мактаб наравам, фаҳмо. Салом алейкум, мо хабар карданд монаҳои надиде, ӯ сол морам хабар карда будам, моам дар Германия будем. Чӣ конкурс буда? Конкурса дар видео мефаҳме. Гуля, салом, меҳримоҳ шавед, ман шудам. Салом, дар Саранг не, камкам шамол шудестай. Ҳа, ҳози шамолай, а офар. Нисо, 70 кило, ҳа, просто шамолай. Фаҳмо, ҳама Германия будияку, не, ҳичи нестай, ҳама тенҷиай. Чӣ хел фаҳме? Дастгирӣ кунем, конкурс нағз гузара дар канали мо. Хай, бо мебини, яке мошин мемонем, моям одаме мебини, ҳам хона мемонем, яке моям. Мошина якҷо медонам, худ мо мошина дорем, мардак. Ами як хона дорем мо. Я рули мошина мемонем, мошина. Я букнаки мошина мемонем. Юсуфҷон Ғафуров, раҳмати калон. Москва дам сообщение да телефон да омад. Во, бача. Салом, апай Хотият, ман зан ҳастам, ай ғарибӣ. Салом, номтон рози бадай, охирша хондум. Манҷа, салом, дагҷай майлаш, апаҷон, да панои Аллоҳ, шаби раҳмонӣ шумодам, шумодам саломатӣ, ҳарчи тезтар ай духтурхона бироен шумо. Апаҷон, кӯдакотон созанд? Шукр, дима, ба худо, 85 кило наметоб ба и охи. Нисо, ма чӣ гуфтесам? Эффект, эффект диҷана, эффект рола бозӣ мекуна, миёнта хушрӯ мекуна, хеле хушруд мекуна. Салом, Фирдавс, апаҷон, ма шуморо фақат влогои шуморо мефора, дигарош уқане. Муниса, раҳмати калон. Акай Рамонали чанд килое? Акай Рамонали, чил чанди? Молодец, якта забони буро. Дале, раҳмати калон. Апай Хосият, хусур хуштоман дорен? Сарвиноз ма Иркутск, Иркутск, салом, Сарвиноз, хусур. Хуштоман медошем, фарми мешид. На ҷавоб. Ашуров Алиҷон, салом. Хахае, ака Рамонали гап мета, буген, ягон чи нақл кунай, қа бухандем, дилои қа хирсан шава. Мариям Муслим гуфтеста. Ман 70. Гуягум чи бихӯрам, агар 38 700 нахӯрам, 37 700. Ман 70 кило, шавҳарам 103 кило. Ваҳ, Нисо, дар паноҳи Худо боше. Майли, Дима, саломат боше. Акатсия Рамонали гапа даромадан. Ҳо, гап да даромад ирӯз Қосимов. Мошини Фаруха монем. Э, ви, биё, мошин тра монем, призна. Сарин влог, лайк, раҳмат. Элбек влог, эфир ним соат шид сар шуда. Шукрона, салом. Ҳо, ака Рамонали, конкурс кунем. Сумая, ман конкурс кунам, ами хонамона дар конкурс монам. Кияй дар Иркутск? Инам ҷа да духтарак. Салом, апаҷон. Айша, салом. Чӣ хеле шумо? Духтар чақуни деҳа, духтари чақуни деҳа. Лаҳзаи гуворо олатон майна. Эҳе, агане ман беэффект хушрӯм, ай ҳаматонда ҳами эфир будам. Ура! Эффект, эффект, инстаграмшико, ютубшико, ҳама эффекта. Бовар накунед. Дар корвон бине, намешиносед. Меги, семечка фурӯш ки буд? Салом, сози, хуби, раҳмат. Толиб Сайвалӣ, салом. Фаҳмо, Далер Абдулҳаев, ҳама фақат аккаунтҳои шавҳарошон, шувошон менависанд. Алик, салом. Ман фақат канал Хосият маъқул, ман зан ҳастам. Бодо Давронов, раҳмати калон. Дигар каналон тамошо кунед, ва ём интересно. Просто шумо як бор нигоҳ мекунед, дар назартон ду се бор тамошо кунед, уже мефоратона. Ва ёам тамошо кардам. Ман ҳама тоҷикиёро тамошо мекунам. Ҳозир ман дар ғарибӣ, апаҷон, равам Тоҷикистон, шуморо албатта фарёд мекунам. Ана, диди, азиза, бо гуфти картошка, гӯштхӯрӣ биё. Ҳоҷӣ, салом алейкум, нашинохтум тона. Дӯст медорам, саломат бошед. Салом, апай Хосият, созен, шукр. Миҷгона, шумо чӣ хеле? Ҷаббор, салом. Диля, Диля, пашка, сози, тенҷи. Студенто, салом ҳаматонда. Ай мегацентр буд, чӣ буда, студенто ҷотон аёдум ромад. Санёк, салом, ман зан ҳастам. Мария, Мария, салом. Шумо бепарда намешан ай гапзания не. Лариса, саломон, салом ай шаҳри Москва. Далер, фаҳмо, шумо ҷош ба. Ҳоҷӣ, салом, ман Исфара, Исфараго, салом. Канали Сарим Влог дурен, подписаться кунед, духтаро. Нафаҳмидим, чӣ хел Нигор Нисо шуморо гуфтест, яна ҳама хушрӯ шумоем, бе мисол, бе макияж, бе ҳичи мегардем. Апаҷон, шумо беҳтарин, как всегда, прямая, прямая, прекрасная. Спасибо большое, Имран. Хулоса, инам хеле шумо бисёр гап, шумо бисёр наз гап мезанед, ҳамада маъқул. Ва ёрам гап мезанам, просто шумо кам медроен. Апаҷон, шумода саломатӣ хонем, раҳмат, шумодам саодатмандӣ мо хонем. Салом, апаҷон. Абубакр мега: лайка биҷиқ, баъд тамошо кун. Рост мега амо Абубакр, лайка биҷиқ. Апаҷон, ман хона рафта, бачама тӯй карданиюм, хатнатӯй мумкина, апа? О, мумкина, чӣ ба не? Оли моам камта бой шавем, тӯй мекунем, моам дута тӯй накардагӣ дорем. Апа Хосият, тарафҳои шумо да хонаҳои фурӯшӣ неста? Ҳаста, 35 000-ам хеле хонаҳои фурӯшӣ, дачаҳо. Салом, Хосиятҷон, ман як зан ҳастам ай Москва. Иван Иванович, салом. Иҷа кадоме ҳаст, гандахча нағз медиҳа, ҳо, жизненные детали. Апа Хосият, номи бачаҳои мара биги, ҳамиё бифаҳманд ай эфир номошон. Рамазон, Азамҷон, Оиша. Очатон Мавлудара бисёр ғам натие, фаҳмиде? Хоре гуфти, Рамонали. Ташаккур, апаҷон. Пага, худо хоҳад, мебуроем. Наи ватан омадан дорем, 6 сол меша, ки ғарибӣ даем. Хай, нағз, хурсанд мешем, ки шумо духтурхона мебуроe. Эҳтиёт кунед. Наҷибулло, деловой центр ан диди, мега центр гуфтум, чизе гуфтум. Студентои деловой центр, биёен тез Тоҷикистон, ама каса семечкахӯрӣ. Марам шавҳарам чизе мега, удалить карде, успеть накардам. Охунов хонум, насиб, худо хоҳад. Не, баръакс, гуфтум, ки мана бини, бо меги и хушругира би хта таъриф кардӣ охи. Ҳа, Тоир, мумкин не, ки апара фаромӯш накне. Апаҷон, тӯй бо хода даъват мекунӣ? Тӯй бачаҳода насиб, насиб. Ман гуфтум, ку тӯй кудум даъват мекунӣ. Э, Рамнали, илтимос, чӣ вақт попрощать карги мекунӣ? Привет, Алик. Ҳар бега интизори эфири шумо дар ғарибӣ зиқ мешам. Зиқ наша, Иван Иванович, мебиёена. Мо ҳам 3 сол дар ғарибӣ будем, зиқ мешидем. Ҳам эфирҳои ҳар кас медромаш над мекардам, ягон кас эфир кунам, медроманда. Бисёр мардако эфир намекарданд. Бо мефтум: э, биё, наравису наганда, зарак дар дури эфири мо чӣ кор неста. Кухня, салом. Ман ҳамашда подписаться мекунам, агар бурдам, подаркаш аз шумо. Майли, Ғиёсо. Апа Хосият, баъд корота успеть мекунӣ? Кадом корум, Малоҳат? Ҳатман ман шуморо хона даъват мекунам. Майлаш, майлаш, асос шумо сиҳат саломат бошед. Муминов Наҷибулло, хона даъват кардан ҳама вақт мешавад. Апа, тӯйда подписчикоро фарёд мекунӣ? О, фарёд мекунам. Гуфтесам, кай бойшам, тӯй мекунам, вале ҷарима кунанд. Мо нуму чия танзим можа, тӯя мехӯрем ку, ба ҷарима кардан гирамона. Ҳо, 5000 медода, як хел пул дора, штраф. Раҳмат. Шумо ба як хонаи фурӯшӣ ёбед, ҳамсоя мешем. Майли, Далер. Меган, Тоҷикистон равем, хабаргириш мерем. Майли, биёен охи. Бачаи Кулобӣ, салом. Кай омаден Тоҷикистон? Фирӯзҷон, салом. Шӯхӣ мекунам охи, худованд ҳар бағдада ба қадри худаш хушрӯгӣ. Рост, Нисо, рост, рост. 15 000 зиёд одам фарёд мебаранша. Танзими расми оин, баъд танзими расми оин як рӯи қонун як ҷарима дора, ҷарима надорам. Як ҷарима бароям хеле туй 200 ка зиёд кунӣ, як ҷарима. Нагуфтай, ки 5000 зиёд кардӣ, бо як ҷаримаи дига, 10 000 як ҷаримаи дига. Дер кардем, қариб. Апаҷон, ман ғарибӣ равам, шуморо ҳатман меҳмонӣ фарёд мекунам, ман мухлиси шумо. Майли, эшонбо, шумо сиҳат саломат биёед, меҳмонӣ намегуреза. Шавҳарам нестай, баромад дорум. Фаҳмо. Апа, акай Рамоналира я нишон битен, шаш кас тамошо дорем. Мо шуморо таърифу тасдиқ ҳам аку меган. Апашката бугу, калони хона акай Рамоналира нишон медоде. Диля, ин видеои пештара яксола дрои ҳастаями. Ҳозир мегам, ман либосум бизи пиштага пури чия намушаму, инами раствор, инам хали. Мастура, раҳмат. Илтимос, Рамонали, образ дадам. Илтимос, образ да надро, илтимос. Ма эфирро сохранить карданим, илтимос. Бошен, апаҷон, бо ин суханҳои нек. Аку чи ай ман меглежи, Хосият? Чи ба аку толи? Апай Хосият, номҳои духтарҳои маро гир, калонан, маъқулашон, ки номошона гир. Шаҳзода, Мавлуда, шумо духтарҳои Дилия, шумода салом. Биёен рулетхӯрӣ. Салом, ай Казан. Али, салом. Дурдонаҳо дуроян, подписаться кне. Апа, видео Германия дурои, дурдонаҳо, видео ай Германия, прямой эфир, конкурс, ҳама чи дар ҳамин канал ҳастай. Худо хоҳад, рам бо шумо ҳамсӯҳбат мешавам. Майли, Иван Иванович, манам дар ғарибиам ҳам қазиқ мешавам, ки апай хуса зиқ нашаве, ҳатман рӯзе бармегардем. Апаҷон, агар имконият бошад, худта нишон де. Ах, ман нишон натими, ки эффект нестай дар Ютуб, бу эффект дар Инстаграм. Гарик, салом. Апа, насиб боша, рафтам аэропорт, рост хонат мерам. Майли, рост биё, бо набинем, ки сеткоа рави, хонаҳои худат бари пустой кунӣ, ба хони мо биёй. Сурат бигӣ, сумкот бисёр боша, ба рост биё, набоша, харамта рост бира хонтон. Апаҷон, хонатон дар ҷои Душанбе? Баъди корбон Қуртуқов. Салом, апаҷон, созе хуби? Ман зан ҳастам, ҳар бегоҳ эфири шуморо тамошо мекунам. Сафаров, раҳмат. Апа, ман зан ҳастам, хеле дӯст медорам шуморо. Раҳмати калон. Ҳоҷӣ, ҳоҷӣ, салом алейкум. Хосиятхон, Аллоҳ умри дароз битиҳад амрои аҳли оилат. Раҳмат. Бедбой режиссёр ва сценарист сар кард. Ҳо, образ задрот дромаджиз мигранта полностью нишон натиҳед, мағз сарша нишон диҳед, фигураша нишонатсе. Аки 38 кило хе, фигураша нишонатсе. Ояндатон дурахшон. Раҳмат, Маҳина. Дилия, раҳмат. Мадам подписаться кунед, илтимос. Амина, ки хай семечка хӯр, кияй семечка хӯр? Ина, ина семечка хӯр. Апай хосият, ҳар хел пухтупаз дорам, намедурен, апа? Медуром, чива намедуром? Самсунг, салом. Шарф гада зебида, зинда бош. Ака Рамонали, гап метия, майлаш. Конкурс чия? Конкурси духтаро, ҳафт нафар блогерои тоҷик тасмим гирифтиянд, ки приз монанд. Ҳамун канали ҳафт кас подписаться кардан дар кор ва комментария навистан дар кор ва призора гирифтан дар кор. Иброҳим Холов, апаҷон, мо бо шумо зиндаем, ман мухлиси шумо, апаҷон. Раҳмат, Алик. Апай хоса, номи духтари манам гирен, шумо тамошо дора, Раҳмия дора. Маша, Маша, чӣ хели, Маша, моро тамошо дорӣ? Биё, Маша, мо рулет хӯрдастем, семечка тамом шид. Апаҷон, манҷа таваллуди чанда? Акамда келин кунем, 96 манижа. Апаҷон, ман зан ҳастам, фақат эфири шуморо тамошо мекунам. Фаҳмо, бачаи кулоби, канали мара як сухан сухан Амина Бонуда подписаться куне одамо. Туи шумо да 1000 сомон кам овардагӣ мумкин нест, 1000 сом кам наёрем, мегам. 1000 сомонӣ? Ҳо, бо чи доллар? 1000 сомон чи Тобистон мерам хона, Душанбе, Акачинор бо шумо мехӯрам ҳатман. Магамед, ҳатман. Ана шуморо банкрот кардагиай ки, ба худо, дили ман қадар одама шод кардем, Худованд ҷазои хартон буда. Очар кай меоя, намедонам. Ҷасур, апа хосият, манам як эълон кунем, кухня на любой вкус да об нашавед. Духтаро, апа, подводить накунед мара, мо шарт кам, ака 5-1 мара заданиян, ма бой натиём. Диля, Диля мега, ҳами илтимос, не ки ҳами мавзун набошад, дигарушда подписка. Ака, бемавзун чӣ хел мешава? Иброҳими Холов, яя рядай, ҳама мавзун главар мафияя. Дар ғарибӣ зиқ мешавем, баъд эфири шумо медорем, механдем. Ман мухлиси шумо, саломат бошед. Шаропов, канали мара я суханка, канали Аминабону дроен. Апа, дина шаб акай Рамоналира шӯхӣ кардам, мега париди. Имрӯз гуфтум, мара заблок кардай. Гуля, гули, дина я одам дигар заблокировать карда. Апаҷон, Ватсап имо дорем? Ватсап дорем. Апаҷон, Исмоил гӯем, бачаи ман аст. Исмоил, чӣ кор кардасти? Ростае ки ту бачаи Қуртуқов Қуртуқалӣ ё не? Ҳамин гапа гӯ. Исмоил, вақте мара салом мегӯй, хурсанд мешавам. Саломат бошӣ. Самсунг G3, не ки ҳамин бугӯ, чива номта Самсунг G3 монди? Апай хусият, мо Тоҷикистон раем, аэропорт биёем, моро съёмка кунем. 5 сол шуда нарафтем, насиб боша, каникул баъд бурем, шуморо съёмка кунем. Нисо, чӣ нависте? О, да дафтар навистагӣ. Нисо холма, чӣ да ҷавоб наметӣ? Ҷавоб додистам ку. Канали пухтупаза дастгирӣ куне, ина подписаться куне. Ман дар ғарибӣ, дар ҳаққи ман дуо кунед, ки Худо имсол фарзанддор шавам. Сафаров, фарзанддор шавед, дуо мекунем. Ассалом, апаҷон, созед, хубен? Асмоа, салом. Дилия, охи чӣ кор кунам? Раҳмоналӣ мега, мара нишоната эд, видеои дигар дроe пури Раҳмоналӣ. Э, мардум изо намекашад, ҳами устора ҳарчи мега. Усто рафт, ина буромад, рафт. Зарниёзва, Фаррух банкрот кадай. О, Фаррух банкрот кадай, бечора. Наоборот, мо вайда пулам намесем. Апа, гап нест шумода. Мама блогер, саломат бошӣ. Мама блогер, ман барои чӣ гуфтум, як каналтон буромад ё куҷо ма дуромадам, ки чи видеотонда амуш уже буромадагӣ буд, описанияш ки музыка, музыкаи вая авторский. Ҳамақа меҳнат мекуна, я музыкаи авторский мемонад, бефоида мешавада меҳнаттон. Раҳмат, зур. Камтарак боло хон. Сегодня что сообщение? Нисо уже гузашт, рафт. Вай, мавзуна ҳастай дар конкурс? Ҳо, мавзуна ҳастай. Паноҳи Аллоҳ. Майли, Диля, Диля, зиқ нашавӣ, оли ман ба ҷои сурат мегим, рӯй мекунам, дар Ватсап нависе. Раҳмат, апаҷон, раҳмат. Ҷои ин саволоба ҷавоб додани як субҳоналлоҳ мегуфтен, аллоҳума салли аллоҳ мегуфтен, рост биҳишт ба мерафтен. Ларисаҷон Ивановна, шумо вақт ёфтен, Ютуб дуромаден. Значит, мо ҳам барои ҳамин корҳо, барои ҳамин суханҳо вақт дорем, ки вақт ҷудо кардагием. Ҳатман ин корҳоро мо мекунем. Барои ҳамин шарт нест, ки мо дар дури ҳамҷои ҳамин корра кунем. Гулия, омин, омин. И омин барои ҳамон одаме буд, ки бояд соҳиби фарзанд мешид. Ҳамин мавзуна катагӣ мекуна. Чӣ кор кадай мавзуна катагӣ кадай? Ку гап занед. Мавзуна на, намедонам, ака, шумо чӣ хел мефаҳмед. Ба фикри ман, хиёл мекунем, ки ҳама ҳамин чӣ хеле аз зиндагиш ҳамон хел нишон метиҳам. Сафия Влог, салом. Як рӯяки ҳавлитона нишон тиҳен. Рӯякҳои ҳавлимона қумо, ҳам хеле горкай қум, горкаи хок, тахтоҳо мондагӣ, ҳам хеле ҳавлӣ мепоратона. Мо тоҷикем, салом. Хубш кади, апаш. Охир рост мегӯм, ҳамин корҳо дар ҳамиҷа ҳамин занако мега, ҳамаш бекор куҷа ҳамин саволтияканд, ё ҳамаш намоз мехонанд. Вақти эфир да одами мехондагиш мега: «Апай Хусият, ман биромаду ман намозма мехондум». Ман мегӯм: «Бура, гапи ман фоида нест, намозта бихон». Мисол, и хиёл мекунанд, ки якта ҳамин Лариса медона ҳамин калимаҳоро, мо не. Апай Хусият, иншоалло, соқ саломат теҷи равам, хонама кунам, иншоалло, шуморо даъват мекунам. Майли, майли, кухня на любой вкус. Аллабердиев, салом. Шафоатов, салом. Чида намехонед? 10 бор нависем. Нисо чизе нависеси, ман хондестам. Шумо чандсолаи? Ҷаҳони ислом 39. Беҳтарин одамай апай Мавзуна, ма подписаться кардагим. Мадина, апай Хусият, номи духтари марам биги. Лола, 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 ҳай Лола, чӣ кор кардасти, Лола? Замира, салом. Ҳамун фатаҳоро нишон дода буден, чанд сум будан? Фатои нав оварда, видеои нав мекунем, тамошо кунед. Рост мегӯен, апа. Диловар Сафаров, салом, апай Хусият, ман дар больница Москва дили духтарам оператсия кардам. Чӣ хел шуд саломатишон? Ягон пешравӣ ҳаст? Чӣ гап кани? Студия ЛПС гап зане. Рост гуфтен, апай Хос, мо тоҷикем. Ина ма рафтем, иқа пас медром эфирда. Майли, майли. Канали тоҷикиш маъқул шуд мавзунаҳо. Канали тоҷикиша ман лама кардам, насиб боша, канали тоҷикиша нақс пеш мебара. Кай мулло? Амҷа я мулло буд, рафт. Апаҷон, худат яктаи шерида нақстон мебинам. Гулия Гули, саломат бошӣ, апа. Аҳамиятшон нате. Не, ма аҳамиятшон наметем. 166 одама, неки шаш лайк. Таҷики аминка, салом, апаҷон, созе. Паричера, салом. Беҳтарин апа. Диловар Сарфаров, саломат боше. Лариса номи худша иваз кун аввал. О, аввал номи тоҷикӣ навис. Рост гуфтен, апаҷоно, ҳама мусулмонем. Апа, чӣ ба менависум, намехонӣ? Матлуба хондестам. Манам 5 сол нарафтам пеши марам. Буро аэропорт, Магомед Охунов, пеши аэропорт, пеши ки мебуроем мо? 20-19. Майли, Ашуров Алиҷон, раҳмат. Апайхоша, дар рӯзи видеотон тамошо мекунем. Раҳмат, Сарин Влог. Апаҷон, 3 сол дар хонатон ҳеҷ кас зиндагӣ накард? Ягон чизтон надидан? Медони, аввал калид мондааст, як одам буд, баъд Фаррух меомад, мерафт, баъд вай очам меомад, мерафт, хоҳарам нигоҳ мекард. Ягон чӣ мона надиздиана. Хонае ки беодама чӣ хел фарсуда мешавам, хеле шида. Як касе мебиёяда, постоялец не, хеле ягон кас мебиёд, зиндагӣ мекунад, мера. Ҳам хеле дарахтомон қоқ шуда. Ҳама дарахторо мо почти ай нав шинондестем, барои ки ҳама дарахтое ки дар иҷа буданд, ҳамаш қоқ шуданд. Апаҷон, илтимос, ҳамун фатаҳоро бо нишон. Майли, майли, обязательно нишон метам. Студия ЛПС, Аллоҳ таоло духтартона шифои комил тиҳад. Аллоҳу акбар. Апаҷон, дар ҳаққи мо чӣ навис, Лариса? Не, ҳаққи ман хоқ намешава. Ина квас дар ҳамин ҷая бугӯ. Дар ҳаққи шумо, азиза, ҳатман дуо мекунанд ами бародаро, хоҳаро, апо, ҳамашон. Апа, бародари хурдитон куҷода? Бародаром? Ман бародари хурдӣ надорам, апаҷон. Ман зане ки шӯям бараш, барои ҳамин нома ҳами хел. Майли, майли, ҳеҷ гап надора. Ҳаминҷа чанд кас ранги шумо қуртуқуф, апа Хосият? Ҳаминҷа ягонташон салонда кор мекунанд? Кӯяҳой бигӯянд. Духтарам аки чӣ буд? Саг пишак рафтаистиям. Тағойхон Гулов, духтарам хурсанд шуд, мо дар Москва. Фаҳмо. Апаҷон, номи канали Мавзуна чия? Номи канали Мавзуна Мавзун. Кадом канали тоҷикӣ Мавзуна? Оли видео мепартом, Фирӯзҷон, бегаед, дроен ба бини. Апа, шиносшем, дар ғарибӣ се фарзанд дорам, ду писар, як духтари нозанин. А, бениҳоят зур. Самсунг, чӣ хӯрок кардед? Ма бегаӣ кардам, макарони суп, ай ролтон, ролтони хеле ясманае, ролтони лапшан ку дрозанам хеле. Боду ҳаво чӣ қадар? Баду ҳаво бениҳоят хуб. Духтарчатон нақш шава, худоҷон. Хосият, салом а Южная Осетия. Осетия, салом. Кани лайкоро монен, заблокировать накунен каналоро, ҳақорат накадан ку. Мекунем. Ҷои насиҳат нест, мо касо насиҳат накардестем, моро насиҳат накунем. Самсунг Москва даин, апа, туй файрод кунем, Қурған меоен. О, чува не суханк, фақат духтаракта шифои комил тия, омин. Духтар ямно сеҳат саломат шава. Ина и одами дигаам соҳиби кӯдак шава, бачаи кулобӣ, я таҷричка. Пеши Сарвизноз номи писари писарама гирен, Абдушарроф. Абдушарроф, чӣ хел шумо, Абдушарроф? О, икияк Макс, Макс, ту бо як ҷо пайдо шудӣ. Ба чӣ ма ёро заблокировать накунам? Апа, ҳамин ман бинам, эфир сар шуд, лайк мемонам, баъд медурам. Раҳмати калон. Манам канали тоҷикӣ мавзуна маъқул шуд. Мавзун нависе, меброя, ҳо, меброя. Ассалому алайкум, рецепти ҳамин ролтон ҳолиам як сомонай ашанда амир дидам, як сом буд. Майли, раҳмат барои гапҳои хубтон, саломат боше, Фирӯзҷон. Не, апаҷон, бисёриё блогеро ҳаётшон чӣ хеле ҳаст, ҳамон хел нишон наметиҳанд. Ҳама ранги шумо нест, бисёриёш образ наметиҳанд. Занг задистаймада, ҳам тез гап мезани, хусусиятбони ай журналистора тез гап метиҷон. Э, худоҷон, одамои бефарзандо фарзанддор шаванд, омин. Муса, омин. Ман хафа шудам, чи да ҷавоб наметиҳа, баҷон? Нисо чизе навистеси, ман ая рият хондестам. По кияю пои шараф, ина шараф. Ҳовай Москва, дилкаҷон, кани да ӯ хона катигӣ кат. Апай хусусият, я вертишкаш кунед. Майл, Нисо, омин барои бекӯдако, омин, омин. Э, не, ана маша бача. Салом, Маҳаммадисо, ассалом, монда нашавед. Ситорамо, салом, ман зан ҳастам, дута кӯдак дорам, як духтар, як писар. Фаҳмо. Хулоса, анам хеле гапҳо буд дирӯз. Оли оми мисли мо фарзандон, манам Россияда. Фаҳмо, Диловар. Батишко кадоми мада бениҳоят пастаяна занг задаста, намедонам чӣ гап боша, ягон кас кор гирифтиян, ай вазифа гирифтиян. Ози хосият, ҳамин духтара дар қошошон чӣ мекунанд? Неми қошошонда гел мекунанд, гел. Хулоса, подписчико, ирӯз дар ҳамқа суҳбат кардем. Ҳаматон да хай, то пага. Гуфтесам ку, кадоми ҳами занг задаста, мекушум, бо занг мезана, чӣ гапи шидагия. Короче, имрӯза видеоро тамошо кунед, духтаро, чӣ кунед, обязательно подписаться кунед ҳамин каналҳои гуфтагимда, ҳафта канал мепартом видеоша, баъд тамошо кунед. Ҳама да хай, то пага. Пага бети эфир мекунем, сохтмона ба бинед.